Саҳвҳои дилрабо аз омодагии муҳташамтарин маъракаи варзишии соли 2020 манзури шумо мегардад, ки маконаш Токиост. 32-юмин бозиҳои тобистонаи олимпӣ ин навбат мардуми ҷопонро нисбат ба кишварҳои рақиб дар марҳилаи ниҳоӣ бо Испания ва Туркия хушҳолтар намуд ва ин ғолибият имкон дод, ки то маркази ҷопон шаҳри Токио қабои идонаро ба бар намояд. ин соли дуюм аст ки пайҳам Сайҷалол Саидов дар ҷумҳурии Қазоқистон ба гирифтани мақоми ифтихорӣ муваффақ мегардад. соли 2018 дар ҷоми кушодаи Осиё мақоми аввалро касб карда буду имсол бошад ба гирифтани медали нуқра даст ёфт. Аммо соли гузашта дар вазни ӯ ҳамагӣ 4 нафар шомили ин вазн буданд. Имсол бошад фақат 4 нафар рақиби ӯ буд, ки Сайҷалол 4 давр барои ба даст овардани медали тилло ба тата мебаромад, аммо ба гирифтани нишони нуқра даст ёфт. روزی 18 نوزدهم همین ما در شهر اکتاوا در بازی جام آسیا من سزاوار جای دوم گردیدم. در فینال کمی هم ناعادت از طرف داورا دیده میشید و از این رو افتاده نشدم و مشغول خود را دوام داده ایستادم و یک ماه پس 25 آگوست تا 1 سپتامبر در شهر اناهامو توکیو چمپیونات جهان برگزار میگردد و ما تیاری خود را با چمپیونات جهان دیده ایستادیم. аз ҷиҳати дигар, ҳарчанд Сайҷалол барандаи медали тилло ва нуқраи ҷоми кушодаи Осиёи ин мусобиқот шудааст, аммо ин ҷоми Осиё холҳои ками имтиёзӣ медиҳад, дар ҳоле ки қаҳрамони барномаи мо мақсади пайдо кардани роҳати бозиҳои олимпии 2020-ро орзу дорад. Тав барои мо 60 холи олимпӣ гирифтем ва дар мусобиқаҳои гран-при, дар мусобиқаҳои баргузоришем агар зиёдтар иштирок кунем, холҳои олимпӣ ба даст меорем. Барои ин ҳам машқи хуб кардан дорем. Магар дар ин ҷода ӯ муваффақ мегардад ва ё вазни зери сатҳ чун солҳои пештара норавшан боқӣ мемонад. Албатта ки ман ҳамчун як варзишгар фикр мекунам, ки барои мо варзишгар аз намади гӯштани зудо вақт аст, чунки 2 моҳ пеш аз моҳи май 100% холҳои олимпӣ нав шурӯъ гардид. дар пеш моро мусобиқаҳои зиёд интизор аст ва барои мо варзишгаро фақат тайёрии хуб дидан даркор, дар мусобиқаҳо дастболо гардан даркор, холҳои олимпӣ ба даст биёрем. Толори варзишии Спарта имрӯз аз рӯи нақша бояд дар ин ҷо таҳти мураббии вазнабардор ва бадансозаш аз машқҳои вазнабардорӣ ва ҷисмонӣ шуғл варзад. Нековар Ортиқов ӯро дар ҷодаи машқҳои ҷисмонӣ кӯмак мерасонад. Доири машқҳои Сайҷалол ӯ чунин иброз намуд. Якум бор мо бо Сайҷалол 5 мон пеш шинос шудем. Шогирдон зал овардан
бори аввал ки ман дарс додам қатиш машқ гузарондам ба вазни худаш физикаш мувофиқ намекард. Мана ҳозир 5 моҳ шуда таи дасти ман машқ мекунад. Физикаш хела беҳтар шудаги, функсионалнишам. Худаша дар вақти машқ азоб наметиҳад. дар ҳоле ки ба таври параллелӣ дар кишварҳои аврупои гран-приҳои ҷудои ҷаҳонӣ ҷараён дорад, аммо вазни зери 100 килои мо холӣ буд. Бояд Саидҷалол ба ин мусобиқаҳо сафар бармегашту холҳои лозимиро ба даст меовард. Аммо ӯ роҳи ҷоми кушодаи осиёро ба Қазоқистон дар ин нави варзиш интихоб кард. баъд аз чемпионати осиёи дар шаҳри фуҷайраи Дубай баргузор гардид моҳи апрел, мо баъд аз ин хеле тайёрии хуб дида будем. Албатта дар он ҷо буштинги худ мо натонистем ҷоиза ба даст биёрем. баъд аз ин камакак истироҳат кардем. Албатта ки як ҳар варзишгар барои худ дар пеш масалан наметавон истироҳат кардем. баъд аз ин шурӯъ кардем ва хеле ки маълум аст ин ҳафта дар Загреб гран-при аст. Варзишгар наметавонад ки дар ҳама мусобиқаҳо иштирок кунад. барои ҳамин мо як ҳафта пеш дар ҷоми кубоки осиё иштирок кардем ва 25 рӯз баъд дар чемпионати ҷаҳон дар пеш моро интизор аст тарҳи худро барои чемпионати ҷаҳон додем. сомонаи расмии ҷудо байни паҳлавонони то 100 килоа паҳлавони тоҷик Саидҷалол Саидовро дар раддабандии ҷаҳон бо маҷмӯи 843 хол миёни паҳлавонони ин вазн дар мақоми 53-ум ҷой намудааст. ин паҳлавони мо охирон маротиба дар Актаои ҷумҳурии Қазоқистон дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми ҷудои Осиё мақоми дуюмро касб кард ва 70 холи олимпиро ба ӯ ҳадия намуданд. холҳои ба дастовардааш хеле кам аст барои пайдо кардани роҳат, вале Саидҷалол умед дорад ки қаҳрамонии ҷаҳони пешистода ӯро дар ин ҷода сарбаланд мегардонад. дар пеш моро мусобиқаҳо зиёд интизор аст. албатта мусобиқаҳо дар сатҳи баланд мегзаранд, хеле пурқувват мегзаранд, ҳама ҳарифҳои пурқувват иштирок мекунанд. барои ин мусобиқаҳо тайёрии хуб дидан дар кор аст. албатта ки чӣ хеле ба шумо маълум буд, мо саҳару бега машқҳои худро давом додастем баъд аз истироҳат ва кӯшиш дорем ки дар мусобиқаҳо иштирок кунему дастболо гардем. барои мо айни ҳол ҳар як варзишгар кӯшиш мекунад ки медал ба даст биёрад, ҷоиза ба даст биёрад. албатта барои мо ҷоиза ҳам муҳим аст ва барои варзишгаро ҳам ҳар як ҳарифе ки дастболо мегардӣ, ин барои мо як чизи муҳим аст ки барои ҳар як ғолибият ба даст овардан холҳои олимпӣ мегирем. Саидҷалоле ки дар вазни хеш дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва чӣ мусобиқаҳои байналмилалие ки дар Тоҷикистон баргузор мегардад рақами як аст, аммо ҳунари берун аз кишварашро худаш чунин шаҳр дод. дар вазни 100 кило то инҷони ман 7 маротиба ҷои аввал дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон гардам. бо нафарҳои зиёд дар вохири финал баромадам. масалан ду маротиба бо Шамшод Абдуллоев, ду маротиба бо Фирдавс Насимов ва бо Дадахон Қурбоналиев ки он дар айни ҳол дар санги вазн иштирок мекунад. берун аз Тоҷикистон дар 3 гранд-слам иштирок кардам. албатта ки дастовар накардам, ҷоизасазор ҷоиза нагаштам ва фақат мусобиқаи чорумӣ ман буд баъд аз чемпионати Осиё дар ҷоми Осиё сазовори ҷои дуюм гардидам. як имконияти дигарро Саидҷалол барои пайдо кардани роҳат аз мусобиқаҳои қитъавӣ медонад ки тариқи имтиёз ба паҳлавонони мо ҳар як бозиҳои олимпӣ тақдим мегардад. барои квота мегам, барои квотаам гирифтан бояд раддабандии худро дар Осиёи марказӣ бояд бақоат кунем. масалан дар Тоҷикистон дар чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок кунед, барои квота муваффақ намешавед. барои дар мусобиқаҳо бояд иштирок кунед.
цури гоши техникаи дӯстдоштаи сайидҷалол саидов маҳсуб мешавад ки аксари пирӯзиҳо тавассути ин техника ба даст омаданд. Дар соли ҷорӣ 252 хол аз бозиҳои осиёи ҷакарта, 182 тои дигар гран-при анталия шумораи холҳои олимпияшро афзун кардааст. шояд ин раванд барои рохати сайидҷалол ба бозиҳои олимпии 2020 токио кӯмакрасон бошад, дар ҳоле ки мақсади асосии ӯ ин роҳ аст. албатта барои ҳама варзишгаре ки дар намуди олимпия машқварзӣ мекунад ва кӯшиш мекунад ки дараҷаи аввал ҳамо мақсади барои хидмат рохат барои бозии олимпӣ гирифтан аст, чунки аз ҳама мусофаи калонтарин дар намуди варзиши олимпӣ ин мусофаи калонтарин бозии олимпӣ мешавад ки дар 4 сол як маротиба меяд. ба варзишгарон кам мешавад ки иштирок мекунанд ё намекунанд. Барои ҳамин мақсади мо аввалан барои бозии олимпӣ рохат гирифтан аст. ҳарчанд барои ин ҷода ҳоло норавшан аст, вале ҳамона умед дорад барои пирӯз гаштану пайдо кардани рохати олимпӣ. мо албатта баъди баромадаш аз қаҳрамонии ҷаҳонаш бо ӯ боз дубора мусоҳиба анҷом медиҳему аз натиҷаи ба дастовардааш бароятон маълумот хоҳем дод. ҳоло ки ӯ камарбастаи қаҳрамонии ҷаҳон аст, дар ин ҷода ба ӯ пирӯзиҳоро таманно дорем. бошад ки паҳлавонони мо дар гӯштине ки ин сулолаи мардуми тоҷик аст, бародар бузурги гӯштини ҷудо аст, муваффақ гарданд. фақат нангу номус, ҳисси баланди миллӣ онҳоро метавонад дар ин ҷода сарбаланд намояд.